вазорати корҳои дохилии тоҷикистон таҳти пайгард қарор доштани Шамил Мустақимзода, ҷавони гумонбар дар ҳамла ба як корманди сафорати Тоҷикистон дар Русияро тасдиқ ё таскиб накард, аммо гуфт ки онҳо наметавонанд афроди дар пайгард қарор доштаро фош кунанд. дар ин вазорат ба радиои озодӣ гуфтанд ки ҳар нафаре ки дар берун аз кишвар ҷиноят содир мекунад тибқи қонунҳои он давлат муҷозот мешавад. аз ин пештар дар сафорати Тоҷикистон дар Русия ба радиои озодӣ гуфтанд Шомил Мустақимзода марди ҳамлавар аз пайравони гурӯҳи давлати исломӣ ё доиш буда дар ҷустуҷӯи мақомоти тоҷик қарор доштааст. дар сомонаи расмии ин вазорат дар моҳи ноябри соли 2019 чанд акси Шамил Мустақимзода нашр шудааст ки дар амалиёти шартии корд боздошт шуда буд. вазорат дар ин хабари худ навишта буд ки Шамил Мустақимзода сокини 28-солаи ҷамоати себистони ноҳияи Данғара будааст. сафорати Тоҷикистон дар Русия гуфт ки марди ҳамлавар ба корманди консулгарии кишвар дар Москав боздошт шудааст. ҳодиса соатҳои тақрибан 11 субҳи 29 март дар назди бинои сафоратхона рух додааст. як манбаъ дар сафорати Тоҷикистон дар Русия ба радиои озодӣ гуфт ки марди ҳамлавар дар даст корд назди мардуми корафтодаи сафорат омада ба яке аз муҳофизон ҳамла кард. ба гуфтаи мусоҳиби мо, ҳарчанд ҳамлавар имкон наёфт бо корд ба ин муҳофиз зарба занад, аммо ӯ зарари ҷисмонӣ бардоштааст. то кунун дар бораи ҳуввияти фарди ҳамлавар маълумоти зиёде дар даст нест. наздикони ӯ ҳам то ба ҳол дар ин бора изҳори назар накарданд. мақомоти интизомии Русия ҳам то ҳол ҳодисаро ба таври расмӣ шарҳ надоданд, аммо шаби гузашта дар як навори видеоӣ дар YouTube чанд тан аз муҳоҷирони тоҷик ки ба қавли худашон бо талаби озодии иззат-амон ба назди сафорати Тоҷикистон омада буданд, бо нишон додани чеҳраи Шомил Мустақимзода иддао карданд ки ӯ барои доштани риш аз сӯи кормандони сафорати Тоҷикистон дар Русия латукоб шудааст. иддаое ки мақомоти тоҷик рад мекунанд. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред.